Салом алейкум ба ҳама дӯстон, бародарон, хуш омадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тағоев. Видеои ки рӯзаи мо дӯстон чӣ хеле шумо медонед дар бораи ҷинвай ва пеш аз видеои сар кардан гуфтани ҳастам ки як бародар аз мо хоҳиш карда буд ки як салом ба бачаҳои Фархо расон. Хайр, мо хоҳиши бародар рад мекунем. Ина бародар як саломи гарму ҷӯшон аз номи мо ба бачаҳои Фархо. Хайр, тамоша видеои ки рӯза сар мекунем. Тайёред? Рафтем. салом бародарон, хуш омадед ба канали Никтоп. имрӯз боз дар роли Линда Нисбишавӣ садое мешунавад. ӯ камераашро гирифта ба ин ҳама филми холӣ аст. дар асл ба вуҷуд доштани вампир ӯ ҳамёнашро меафтонад. хел бесар тавонист ки зинда монад ва боз роҳ гашта истодааст. салом бародарон, хуш омадед ба канали Никтоп. ин дафъа нигоҳ кунед ки ӯ бо чӣ рӯпаро мешавад. чӣ хеле ки дайст доем дӯстон, дар ин канал видеои беҳтарин аст. аз ҳама ҷолибиаш дар он аст дӯстон ки дар ин канал на танҳо видеоҳои тарснок, балки ин бародар дар канали худаш дар тамоми як мавзӯъҳо видео дорад. марҳамат дӯстон, ссилкаи ҳамин каналро ман ҳам дар описания ва ҳам дар комментария мемонам. дароен тамошо кунед ва аз номи ман як салом расонед. ва ман боварӣ дорам дӯстон ки шумо аз даромаданатон пушаймон нахоҳед шуд.